Ахбор омадааст, Имом Ғазолӣ дар Иҳё улум барои мо ва шумо насиҳат мекунад, ки боре Шайх Боязиди Бастомӣ ҳангоми сафарҳош дохили як масҷиде мешавад. Дар масҷид аз қафо як имоме намози худа хонд. Баъд аз ӯ, вақте ки баъди намоз нишастанд, имом аз ӯ суол кард, ки ё Боязид, о ту ҷое кор намекунӣ, ту аз ягон ҷое нафақа ҳосил намекунӣ, пас ризқу рӯзии худа ба чӣ восита мегузаронӣ? Шайх гуфт: як лаҳза сабр кун. Аз ҷош қоим шуду ба намоз шурӯъ кард. Намоза хонд. Имом пурсидаш, ки ё шайх, ин чӣ намоз буд ту хондӣ? Гуфт: ҳамун намозеро, ки аз қафои ту хондум, иодаш кардам. Аз қафои шахсе, ки то ба ҳол розиқа намешиносад, намоз хондан ҷоиз нест. Ту бешарофат намедонӣ, ки бандара Худо халқ кардааст, ризқу рӯзии бандарам Худо халқ мекунад. Пас мусулмоне, ки медонад, ки розиқ Парвардигори Мутаол аст, ризқу рӯзӣ аз ҷониби Худованд аз барои ӯ таҳия мешаваду баъд аз ин ба баҳонаи нафақаи аҳли байт намози Худоро тарк мекунад, ҷамоатеро, ки суннати муаккадаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ба тариқи воҷиб тарк мекунад, вой вой ба ҳоли ин бешарофат, ки ҳанӯз розиқи худа нашинохтааст. Одатан аҳволи ин мардум бисёр хор аст дар дунё. Шояд баъзиҳош гап назанед, ки омадан гап назанед. Амри маъруф, хоҳиш мекунам, ба шумо, гап назанед. Вақте ки сухан аз Худо ва Расули Худо меояд, ҳама гап ҳаром аст. Дар вақти амр ба маъруф ва наҳй аз мункар кардан бояд ҳама хомӯш бошад. Таомтуна бихӯре, гап назанед, илтимос, халал нарасонед. Гар суханчин бинамад дар анҷуман, сад ҳазорон гул бирезам аз чаман. Ҳазрати Мавлавӣ мега: агар ман дидам, ки сухани ман дар ту таъсире дорад, ту гӯш меандозӣ, аз даҳанам гул мерезад, дурру марворид мерезад. Вар суханкуш бинамад айзам ба музд, нукта аз пешам гирезад мисли дӯст. Аммо агар бибинам, ки дар миёни сухан лагат мегӯй, дига ҳамо ҳарф ман фаромӯш мекунам. Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бори ҳамроҳи асҳоби хеш дар Зулҳулайфа аз назди як гӯсфанди худмурдае, ки соҳибаш аз пош гирифтаву дурш андохта буд, убур мекард. Ба асҳоб муроҷиат кард, гуфт: атандурун хортару залилтар аст. Лав канат дунё инда Аллоҳ ҷаноҳа бауда ма сақа кафиран минҳа шарбата ма. Агар дунё, гуфт, дар назди Худои Таоло миқдори як паҳи паша қадру манзалат медошт, аз барои кофир Худои Таоло як косаи оба дареғ медонист, чӣ ҷои он ки барои кофирро дунёро ато кунад. Ин таъкиди пайғамбари мост. Ҳадиса Имом Термизӣ ва Ибни Моҷа ба исноди ҳасану саҳеҳ ривоят кардианд. Воқеан, ӯ шахсое, ки ба ҷамъ овардани молу сарват дар дунё машғул ҳастанд, ноком аз дунё мераванд, зеро ҳамун молу сарват аввалан ба худшон насиб намекунад, сониян одатан ба ҳамун вараса ҳам намерасад, аз барои бегонаҳо ҷамъш мекунад. Мола дигарон мехӯранд, аммо ин бешарофат дар хонаи қабр дар азобу уқубат гирифтор аст. Ҳазрати Шайх Аттор як қиссаеро овардааст аз барои танбиҳи мову шумо, аз барои огоҳ сохтани мову шумо, ки ин дунё як нафас аст, шоистагии ӯро надорад, ки барои ин дунё шуда шахси солим ақл, шахси фозил ибодати Худои хешро тарк кунад. Ҳазрат мефармояд: ҳарисе дар миёни ранҷу тимор, басе ҷон канду дар кӯшид бисёр, ба рӯзу шаб зиёдат буд кораш, ки то динор шуд 300 ҳазораш. Як шахси чашмгурусна ва ҳариси дунё, мегӯяд, тамоми умр ҷон коҳонд, чап зад, рост зад, охируламр 300 ҳазор динори тилло ҷамъ овард. Динори тилло пули тиллоиро мегӯянд, сикаи тиллоро, ки бисёр қимат аст. Фузун аз 100 ҳазораш буд амлок, фузун аз 100 ҳазораш нақд дар хок. Фузун аз 100 ҳазори дигараш буд, ки он бар мардумони кишвараш буд. 100 ҳазор динора аз барои харидани замину хона сарф кард, недвижимость харид, ба қавли имрӯза. 100 ҳазори дигара пули нақд кард, тиллои нақд дар зери замин гӯронидуш, ки барои як рӯзи сиёҳу мабодом лозим мешавад. 100 ҳазори дигара ба мардум, ба туҷҷор, ба музораба дод, то ин ки онҳо тиҷорат кунанду ин манфаат ҳосил кунанд. Пули хича дар оборот гузошт. Чу моли хеш аз ҳад беш медид, сарои хешу мулки хеш медид, ба дил гуфто, ки биншина, ҳама сол бихӯр хуш, то аз ин пас чун шавад ҳол. Баъд аз ӯ вақте ки ин молу ҳола дид, дид, ки ҳар моҳ як маблағи ҳангуфту бузурге ба хазинаш ворид шида истодааст, гуфт: «Э дил, сер куна, ки хок дар сарат, сабр кун, дига калон калон бихӯр, дига фикри зиндагиро накуна кун, баъд аз ин ибодати худоро кун, кунҷи масҷида бигир, ку аҳвол чӣ мешида бошад». Ча дар дил кард ин андеша, ногоҳ даромад зуд Азроили ҷонхоҳ. Ҳамин андешаро карда буд, ки ҳазрати Азроил расид, аҷалаш омад. Ча Азроилро наздик дид ӯ, ҷаҳон дар чашми худ торик дид ӯ. Ин ҷон ҳам қадар ширине ҳаст, ки ягон молу матои дунё ҷои ҷона гирифта наметонад. Чу Азроилро наздик дид ӯ, ҷаҳон бар чашми худ торик дид ӯ. Магар медод ҳам 300 ҳазоре, ки то муҳлат диҳад як рӯз боре. Розӣ буд, ки ҳамун 300 ҳазор динорро аз барои як рӯз таслим кунад, барои як рӯз муҳлат додан, то дар ҳамин рӯз ибодати худоро бенуқсон, бериё, холис ба хотири Аллоҳ анҷом диҳад. Ба зорӣ гуфт бисёрро шуниду, набудаш муҳл, мақсуде надиду. Ҳарчанд ки зораву илтиҷо кард, ҳеҷ фоидаву манфаате нарасидаш. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Худованд дар Қуръони бузурги хеш фармуда: аз барои ҳар уммате, аз барои ҳар шахс, фарде як аҷале муқаддар аст. Ӯ аҷал омад, соаташ, дига ӯра ба молу матои дунё харида намешавад. Аҷала ба ҳеҷ ваҷ аз сара дур карда наметонӣ. Ба охир гуфт: «Мехоҳам амоне, ки то як ҳарф бинвисам замоне». Гуфт: «Ё Азроил, иҷозатам те, ки як ҳарф аз барои фарзандому аз барои қавми худам васият нависам». Аз аҷалаш ҳамон миқдор монда буд, то мо шумо як ибрате ҳосил кунем, як таълиме бигирем. Замонаш дод чандоне, ки як ҳарф навишт аз хуни чашми худ ба шингарф, ки ҳон, ай халқ, умру рӯзгоре, ки медодам баҳо 300 ҳазоре, ки то як соате тонам харидан. Гуфт: «Эй мардум, ба худ биёед, ман тамоми умр азоб кашидам, 300 ҳазор динори роҷиу нақд ҷамъоварӣ кардам, аз барои як соати ҳаёт розӣ будам ҳамин 300 ҳазорра битом, ки то як соате тонам харидан, набудам ҳеҷ мақсуд аз чахидан. Ҳарчанд илтимосу илтиҷо кардам, додам ба ҷое нарасид. Чунин умре шумо гар метавонед, накӯ доред, қадри он бидонед. Ай мардум, ба қадри ин ҳаёт бирасед, ки ҳар як соаташ, қасам ба худо, аз дирҳаму динор барои шумо қиматбаҳотар аст. Касе гар дар чунин умре зиён кард, дар он олам тадорук чун тавон кард?» Касе дар ин умр зиён кард, умра ба беҳуда гузаронд, умра ба лаҳву лааб гузаронд, дигар чӣ на ӯра тадорук мекунӣ? Дунё мазраъаи охирати мову шумо аст, замини кишти охирати мову шумо аст. Вақте дар ин замин чизеро кишт накардӣ, аз куҷо тамаъ мекунӣ ба ҳосили рӯзи қиёмат? Мутаассифона, ин қадар мо побанди дунё шудаем. Як воқеаро ман чанд бор шуд нақл мекунам. Як таксисти ҳамсоямон гуфт: «Домло, аз они масҷида гуфтан, хостум ба масҷид бирам, ки як клиенти 10 сомонӣ омад, суворш кардам, бурдам. Чӣ мешавад?» Гуфтем: «Сари дилат мешавад. Чӣ мешавад? Ту намозеро, ки такбири аввалша пайғамбари содиқу масдуқ аз дунёву тамоми нӯшу наими дунё боло донистааст, ба 10 сомонӣ, ба як самани қалил иваз кардӣ. Вой ба ҳолат! Ин амали бани Исроил аст. Худои таоло дар Қуръон чӣ миқдор таъкид кардааст: ла таштару биоятина саманан қалила. Э мусалмоно, оёти мора, эъҷози мора, Қуръони мора, ибодати намози мора ба баҳои андак ба дунё иваз накунед, ки баъд аз ира дигар тадорук карда наметонед. Пага падару модари пират наздат меоянд, ки э фарзанд, мо барои ту ҷон коҳондем, мӯи сар сафед кардем, азобу уқубат кашидем, савоби як намозта барои мо ато кун. Мегирезӣ аз пешу, аз додани як намоз мусоҳалакорӣ мекунӣ, мегирезӣ. Имрӯз пас чаро ин намоз дар чашми ту ин қадар бемиқдор аст, ин қадар беқадр аст, ки ту барои 10 сомонӣ ӯра бадал мекуниву аз баҳри савоби намозат мегзарӣ? Имрӯз аҳволи ҷомеаи мо то ба ҳамин ҳад паст шудааст, то ба ҳамин ҳад бепарво шудаем. Дар як маърака мерем, мешинем, вақти намоз мешавад, соати намоз, як шахси худотарсе ба мардум пешниҳод мекунад, ки э мардум, намоз шудааст, аз она гуфтанд, биёед равем дар масҷид намоза бихонем. Як шахси маишатпарвар мегӯяд, ки хай, ҳамиҷа бисёрием ку, як ҷамоат мекунему мехонем. Оё ҷамоати хона ҷои ҷамоати масҷида мегирад? Қасам ба Худо, ҳаргиз намегирад. Бибинед, то кадом дараҷара маишати дунё, зарқу барқи дунё моро ҷоҳил сохтааст. Дар қишлоқҳому масҷид дорем, аммо мутаассифона аксари аҳли маҳал, аксари аҳли қишлоқ аз масҷид дур ҳастанд, намоза дар масҷид намехонанд. Чӣ нав таваққӯи раҳмат аз Худои худ дошта бошед? Ин намоз фардо рӯзи қиёмат аз барои мо нур аст, ҳуҷҷат аст, бурҳон аст. Дар сурати нуру ҳуҷҷату бурҳон мешавад, ки ба ҷамоат дар масҷид хонда шавад, зеро ки паямбари содиқу масдуқ таъкид фармуда: ла салата лиҷори лмасҷид илла фи лмасҷид. Барои шахсе, ки дар ҳамсоягиш масҷид аст, дар деҳаш масҷид аст, дар кӯчаш масҷид аст, намоз дар ғайри масҷид қабул нест. Э мардум, чӣ дард мурасидааст? Қасам ба Худо, аксари мо шумо имрӯз мусулмони ҷуғрофиёӣ шидаем. Як бародар ба масҷид намеояд. Вақте танбеҳш мекунӣ, ки чаро наомадӣ дар намози хуфтан, мегӯяд: «Ду се ҳамсоя, ду се меҳмон омад хунам, хонасӯхтаҳо намоз намехондиям, дигар ба хотири ҳамо мондем». Гуфтем: «Дидӣ, ту ҷои он ки амр ба маъруф кунӣ, ту ҷои он ки воҷиби илоҳиро адо кунӣ, шахси бенамоза ба намоз бикашиву ба масҷид биёрӣ, ӯ бенамози фосиқи аблаҳ тура амр ба мункар кард, аз ибодати Худо боздошт дошт. Аслан бенамоза садқаи нон куна, садқаи таом куна. Ту нахо ба хотири як бенамоз шуда, бигзор меҳмон бошад, ту намози Худоро тарк кунӣ, ҷамоати Худоро тарк кунӣ». Бибинед, то кадом дараҷара мо нисбати намоз, хосатан нисбати ҷамоат бепарво шудаем. Ҳазрати Ҳотам ибни Асам, як авлиёи Худо, як шахси бузурге, ки ҳам олим буд, ҳам ориф буд, ривоят мекунад. Ривояташ дар китоби маъруфи Шамсиддини Заҳабӣ Алкабоир омадааст. Мефармояд: «Фотатни салату фи лҷамоа». Як намози ҷамоае аз ман тарк шуд, мегӯяд, фавт шуд. «Фааззони Абу Исҳоқ Албухорӣ ваҳда». Аз миёни тамоми қавм яке аз дӯстон бо номи Абу Исҳоқи Бухорӣ омада, ба ман таъзия баён кард, гуфт: «Инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. Ё Ҳотам, як мусибати бузург сарат омад, ту намози ҷамоата фавт кардӣ, аз савобу фазилати намози ҷамоат маҳрум шудӣ». Баъд аз ӯ ба алам ҳазрат баён мекунад: «Лав мота ли валад лаазони аксару мин 10,000». Агар, мегӯяд, фаразан писарам аз дунё мегузашт, Зиёда аз 10,000 одама медидӣ, ки хона меомаданд аз барои таъзия баён кардан, аммо барои намозе, ки аз фарзандам барои ман беҳтар аст, аз падару модарам беҳтар, авлотар аст, касе барои ман таъзия баён накард. Чаро? لأن مصيبة الدين أهون عند الناس من مصيبة الدنيا. Аз барои он ки мусибати дин имрӯз дар чашми мардум аз мусибати дунё хортар шудааст. Э кош ки мову шумо садои ҳамун мурдаҳоро, аҳли қабристона мешунидем. يا ليت قومي يعلمون. Э кош ки ин қавми ман медонистанд, мега, ки дар ин қабристон чӣ аҳвол аст, дар олами барзах чӣ аҳвол аст. Қасам ба Худо, дар ӯ сурат аз тарси Худо нон аз гулуму дига фурӯ намерафт. Агар фаразан як ҳукуматдор, як милиса, як нафар одама танбеҳ кунад, ки мебарам дар зиндон маҳкамат мекунам, ҳамин таоми лазиз дар комат заҳр мегардад, дига хӯрда наметунед. Аз тарсу воҳимара шаб хобат намебарад. Пас э мусулмони бешарофат, Худое ки дар Қуръон дар садҳо мавзеъ тура таҳзират мекунад, танбеҳат мета, огоҳат месозад: إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا. Ай мусалмоно, бешаку шубҳа ҷаҳаннам дар камин истодааст, аз барои бандаҳои тоғиву саркаш маобу макон аст, ки дар уҷа лубс мекунанд ҳуқбаҳо, як ҳуқб пушти ҳуқби дигар. Ҳуқба уламо 80 сол гуфтиянд то 100 сол. Агар як ҳуқб дар ҷаҳаннам бигзоранад 80 соли ин дунё, шумо тасаввур мекунед, ин чӣ гуфтани гап аст? Агар як сари сӯзан дар ангуштат бихала, ҷонат мебирояд. Агар андаки дастат ё пот сӯзад аз ҳамин оташи дунё, ҷонат мебирояд. Андешаи уқубати қиёмату ҷаҳаннама намекунӣ, ки чӣ қадар мушкил аст? Ин қадар мардуми бепарвоем. Ҳазрати шайх Абулқосими Гургонӣ мегӯяд: агар мардум ҳамчуноне ки аз камбағал шудан метарсанд, аз дӯзахи Худо, аз ғазаби Худо метарсиданд, қасам ба Худо, мега, ягон кас дӯзахӣ намешуд. Аммо ҳамин мардум аз камбағал шудани дунё, аз фақри дунё метарсанд, аммо аз азоби ҷаҳаннам парво надоранд, парвои азобу уқубати ҷаҳаннама намекунанд. Дар ҳадиси саҳеҳ омадааст, имом Аҳмад ба исноди саҳеҳ ривоят мекунад аз ҳазрати Анас ибни Молик, ки пайғамбари Худо гуфт: سألت جبريل ما لي لا أرى ميكائيل يضحك. Мега, аз ҳазрати Ҷибриил суол кардам, ки чӣ сабаб аст, ки Микоил алайҳиссалом намехандад? То ба ҳол надидам, ки боре ҳазрати Микоил, ки як фариштаи раҳмат аст, фариштае аст, ки ризқ, рӯзӣ ва раҳмати Худоро аз барои бандагонаш нозил месозад, табассум намекунад. Ҳазрат мегӯяд, дар ҷавоб фармуд: ما ضحك ميكائيل منذ خلقت النار. Аз замоне ки Худованд дӯзаха халқ кард, ханда Микоили бечораро фаромӯш кардааст. Бечора Микоил дига намехандад. Як малоикаи раҳмате, ки маъсум аз ҷамии гуноҳҳо аст, аз тарси ҷаҳаннам хандаро фаромӯш кардааст. Мову шумо, ки мустаҳиқи оташи ҷаҳаннам ҳастем, парвои дӯзах надорем. Як шахсеро танбеҳ мекунӣ, ки э бародар, амри Худо аст, иҷро кун. Мега, Худованд Карим аст, Худованд Раҳим аст. Ай бешарофат, каримиву раҳимии Худоро донистӣ, ғаффориву саттории Худоро шинохтӣ, чаро фаромӯш мекунӣ, ки Худованд Ҷаббор аст, Худованд Мутакаббир аст, Худованд Шадидулазоб аст, Сариулиқоб аст? Ақлат куҷо ҳаст? Қуръон сартосар қиссаи қавмҳои пешина аст. Аксари оёти қуръонӣ қиссаҳои қавмҳои пешина аст: қиссаи қавми Лут, қиссаи қавми Ҳуд, қиссаи қавми Нӯҳ, қиссаи қавми Самуд, қавми Солеҳ алайҳиссалом. Худованд баён мекунад барои мову шумо, чӣ нав бандаҳои саркаша ба хок яксон кард, чӣ нав ба об ғарқшон кард, чӣ нав ба ғазаби Худо оно гирифтор шуданд. Магар ин барои ту дарси ибрат нест? Ин худое ҳаст ки тамоми дунёро нест мекунад, парво надорад. Ин яша юзҳибкум ва яъти бихалқин ҷадид. Худованд дар Қуръонаш мефармояд, агар бихоҳад ҳамата несту нобуд мекунад, ҷои шумо қавми нав меорад, халқи нав меорад. Аз ғазаби ин худо наметарсед. Воқеан қасам ба худо, ҳикмати худо ки мо ва шумо уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам охирини қавмҳо қарор додааст, охирини умматҳо пайдо намудааст, як неъмати илоҳӣ аст ки барои мо ва шумо ҳадя шудааст. Аммо мо мутаассифона ба қадри ин ҳадя, ба қадри ин неъмат намерасем, неъмати худоро фаромӯш мекунем. Ҳазрати Мавлавии Рум як қисса дорад. Мефармояд, он ғузони турки хунрез омаданд, баҳри яғмо дар яке деҳ дар шуданд. Дар асрҳои миёна қавму қабилаи турк кори оно ҳам ғоратгарӣ буд, ба касби ғоратгарӣ зиндагӣ мекарданд. Дар миёни туркҳо як қавме бо номи туркони ғуз ё туркони уғуз маъруфу машҳур буд ки бисёр хунхору бисёр золим буданд. Агар ба деҳае ҳуҷум мекарданд, мардоро ҳамаро аз дави шамшер мегузаронданд, зану кӯдакакҳоро ба ғуломӣ гирифтаву мебурданд, мефурӯхтанд, хонаву дари мардума оташ мезаданд. Боре ҳамин қавми уғуз, қабилаи уғуз ба як деҳае ҳуҷум мекунад. Ду тан аз аъёни он деҳ ёфтанд, дар ҳалоки он яке биштофтанд. Тамоми мардум ҷонҳавлакӣ мегирезанд, фақат ду мусафеди бечора дар деҳа мемонанд. Мегӯянд, аку мо пир шудем, ба мо дигар чӣ кор доранд, аз дасти мо чӣ кор меояд? Асаққолои деҳа ҳар душа асир мекунанд. Баъд аз ӯ сардори туркҳо амр мекунад то ин ки якеша ба қатл бирасонад. Як мусафеда даст бастандаш ки қурбонаш кунад. Гуфт, ай шоҳону аркони баланд, қасди ҷони ман зи чӣ рӯ мекунед? Аз чӣ охир ташнаи хуни манед? Бечораро вақте дасту поша бастанду кулукш карданд, ҷон бисёр ширин ай. Гуфт, э мардум, ман чӣ гуноҳ кардам ки шумо ин қадар ташнаи хуни ман ҳастед? Чаро мехоҳед маро бикушед бе ягон гуноҳ? Гуфт, то тарсе бар он ёрат занад, то битарсад ӯ зар пайдо кунад. Сардори туркҳо гуфт, ту ҳақиқатан гуноҳ надорӣ, мо ба ӯ хотир туро мекушем ки рафиқат битарсад, тиллоҳоеро ки пинҳон кардиянд дар зери замин, ҳамуро барои мо намоён кунад. Бубинед, ҳамин дуздон ҳам як феъли шуме доранд, роҳзано, дуздоне роҳзано. Вақте дар як хона дуромаданд, баъд ягон шахса бисёр сахт лату кӯб мекунанд, то ин ки мардум битарсанду соҳибои хонаву пулу моли пинҳонишона биёранд. Ҳатто дар ҳамин деҳаи шумо, дар ҳамин кӯчаи шумо гӯши як одама бирида буданд. Ман ёд дорам ки гӯши як шахса бирида буданд. Ду каса. Ду каса. Ҳатто ҳамин расму русум ҳамун замонаи қадим мондааст дар миёни мардуми золиму хунхор. Гуфт, ҳақиқатан ту гуноҳ надорӣ, ба ӯ хотир мекушемад ки рафиқат битарсаву молу матоу тиллоҳои пинҳон кардаро пайдо кунад. Гуфт, чун ваҳм аст, мо ҳарду якем, дар мақоми эҳтимолу дар шакем. Марваро бикшед аввал, ай шаҳон, то битарсам ман, диҳам зарро нишон. Гуфт, модом ки ин хел бошад, шумо аз куҷо медонед ки ҷои тиллову тангара ман медонам ё ки рафиқам? Бикше ӯрара, ман битарсам набошад, ҳамун тиллоро ман нишон ту битам. Пас карамҳои илоҳӣ бин ки мо андар охир омадем дар интиҳо, охирини қарнҳо, хайрулқурун дар ҳадис аст, охирун собиқун. Пас эй мусулмоно, шумо лутфу карами худоро бибинед ки моро аз ҳама охир халқ кардааст, то ҳалоки қавми нӯҳу қавми ҳуд нодии раҳмат ба ҷони мо намуд. Ҳазрат марҳамат кунед, худоми ҳазрати эшони Нуриддинҷона ба ин хонадон, ба ин маҳалла хайрамақдам мегӯем. چه حال داری؟ خوبی؟ احوال لازم.